дуруд ба кулли мухлисони телевизиони варзиш. Ин барнома дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Муҳаммад Салоҳ, футболбози дастаи Ливерпул ва мунтахаби Миср бори дуюм аз санҷиши тиббӣ гузаронида шуд ва натиҷаи санҷиш мутаассифона мусбит баромад ки ин боис гашт Муҳаммад Салоҳ дар вохӯрӣ бо дастаи Лестер ки бо истилоҳ хеле бозии принсипиалӣ аст иштирок накунад. Ин дар ҳоле аст ки чанде пеш расонаҳои иттилоотӣ аз мубтало шудани Салоҳ ба ин беморӣ хабар дода буданд ва ӯро мебояд муддати 10 рӯз дар хона нишинад. Расонаи иттилоотии Метро дирӯз навиштааст ки Муҳаммад Салоҳ дар бозӣ муқобили дастаи Лестер ки рӯзи 22 ноябр баргузор мешавад бозӣ нахоҳад кард. ҷанҷоли кӯчагии развгарони касбӣ дар Русия. Адам Яндиев, собиқ развгари UFC, дар як чорабинӣ дар майдони Лужники бо ҷониби развгари дигари рус, намояндаи ташкилоти размии Беллатор Сергей Харитонов ҷанги кӯчагӣ барпо кард. Ин дар ҳоле аст ки ба иттилои пойгоҳи иттилоотии База, Адам Яндиев дар ин чорабинӣ назди Харитонов рафт ва бо ҳам аҳволпурсӣ карданд. Ниҳоятан Харитонов аз Яндиев хостори баргардонидани қарзҳо шудааст ки ин боиси хашму ғазаби ӯ шуд ва дарҳол ба Сергей Харитонов ҳамла кард. Развгари дигар аз ҷониби Сергей Харитонов, Руслан Абдо ки ҷабдидаи дигари ин ҷанҷол аст, гуфт ки Адам девона аст. Ӯ сараввал ба ман ҳамла кард, чун фаҳмидааст ки ман дӯсти наздики Харитонов ҳастам. Ӯ ба сару рӯи ман муштборон кард ки дар натиҷа биниам шикаст ва дар ҳамин вақт Харитонов пайдо шуд ки Адам боз ба ӯ ҳамла намуд. Ман ҷанги онҳоро надидам, вале ба гуфти шоҳидон Адам Харитоновро бо кӯмаки кастет, як яроқи мамнӯъ латтукӯб намудааст. ҳоли ҳозир ҳам ман ва ҳам Харитонов дар беморхона ҳастем, гуфтааст Руслан. Гуфта мешавад ки дар натиҷаи аризаи шикоятии Харитонов Адам Яндиев дастгир шуд ва дар шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ барои бозпурсӣ равона гардидааст. Сабаби ҷангро расонаҳои иттилоотӣ барои пул маънӣ дод мекунанд, вале то ҳол аз ҷониби Адам Яндиев дар ин мавзӯъ ягон изҳороте нест. Барселона беҳтарин дастаи асри 21. Ин фарзияи ман нест дӯстон. Инро маркази таҳқиқоти омор ва таърихи футболи Испания муайян кардааст. Ман медонам ки шумо ҳоло ба худ суол медиҳед ки Реал чандум бошад. Ҷавобаш мушкил нест, чун Реал дуюм аст. Ба иттилои маркази мазкур, Барселона бо 3465 хол мақоми аввал ва дастаи Реал бо 3347 хол мақоми дуюмро касб кардааст. Дастаи Атлетико бошад бо 2149 хол мавқеи сеюмро ишғол намудааст. Хол ва мавқеи дастаҳо дар натиҷаи муваффақиятҳо дар чемпионати Испания, ҷоми Испания ва Лигаи чемпионҳо муайян карда мешавад ки ба иттилои марказ Барселона дар мусобиқаҳои дохилии Испания натиҷаҳои бештар дошт. Реал бошад дар асри 21 дар мусобиқаҳои аврупоӣ чанд қадам пеш аз Барс меистад, вале мо дар ин маврид мусобиқаҳои дохилиро низ ба назар мегирем, гуфтааст як намояндаи маркази мазкур. Ювентус гуфт Роналдуро мефурӯшем ва ин барои пойгоҳҳои иттилоотӣ ба қавле нони тайёр шуд. Ин сомонаро мехонӣ, Роналдуро ба ПСЖ мебаранд, дигараш ба Манчестер. Дирӯз бомишмиш шуд ки гӯё Роналду ба Реал бармегардад. Хулас намедонӣ кадомашро бовар кунӣ, вале имрӯз пойгоҳи хабарии Manchester Evening News бо нашри як хабар бовар кунон ки Роналду ба Манчестер Юнайтед намеравад. Ба гуфтаи расонаи мазкур дастаи англисӣ ба шартҳо ва маоши Португалию қудрат надоранд ва барои ҷалби футболбозони ҷавони дигар кӯшиш менамоянд. Хулас баргашт ба Манчестер хомтарин андеша аст. Хай ҳамин хел аст. Вақте пул дорӣ Мерседес мехарӣ, надошта бошӣ ба истилоҳ 06 ё 0 пиёда беҳтар аст. ҳамин хел бозӣ кардан дар кор ки баъди мурданат ҳам пул кор кунӣ. ба фикри шумо ҳамин хелашам мумкин аст? ҳозир ба шумо як хабарро мегӯям, шояд ҳайрон шавед. Коби Брайант, баскетболбози машҳури дастаи Лейкерс ки моҳи январи соли ҷорӣ дар натиҷаи суқути чархбол бо духтараки нозанинаш ин дунёро падруд гуфт, дирӯз $20 миллион кор кард. Инро маҷалаи машҳури Forbes расонаӣ кард. Пойгоҳи мазкур зимни тартиби рӯйхати нафарони аз дунё рафта ки ҳоло ҳам барои меросхӯронашон даромад меоранд, исми Коби Брайантро дар мақоми шашум ҷой дод. Ба гуфтаи ин ниҳод, ҳамсар ва фарзандони Коби Брайант аз ҳисоби фурӯши коллексияи шахсии баскетболбоз ва маҷмӯи соядастҳои ӯ ки ҳамагӣ 300,000ро ташкил медод, таи $17 миллион ё худ $20 миллион
$1,000,000 даромад ба даст оварданд. дар ин рӯйхати тартибдодаи Forbes Брайант ягона варзишгаре аст ки дар топ 10 рӯйхати мазкур ҷой гирифтааст. мақоми аввал барои 8-ум сол насиби шоҳи жанри попи мусиқӣ Майкл Ҷексон аст ки €48 миллион даромад дорад. мегӯянд ки кореро кардан лозим ки ба 7 пуштат басанда бошад. гуфти як дӯсти ман одамо баъди мурданам пул кор доранд, аммо мурдаи ману туро саг намехӯрад. ҳусейн Болт тездавтарин одами дунё, 8-карата чемпиони бозиҳои олимпӣ оид ба варзиши сабук, рекордсмени ҷаҳон ба қавле дар тездавӣ дирӯз ошкоро иқрор омад ки ҳоли ҳозир футболбози дастаи Ювентус Криштиану Роналду қодир аст ки дар давидан дар хатти 100 метра маро гузарад. медонед ки Ҳусейн Болти бузург ҳар касро қабул надорад. вақте ӯ сухан кард, яъне инҷо чӣ гапе ҳаст? акнун ба суханони ӯ гӯш диҳед ки чӣ мегӯяд. дар мусобиқаи ҳар дуи мо аз минбари баланд мегӯям ки ӯ ғолиб мешавад. ӯ ҳоло ҳам қодир аст ва ман ӯро супер варзишгар унвон додам. ӯ ҳамеша дар мақоми аввали варзиши худ аст. ӯ ҳар рӯз меҳнат мекунад ва худро дар 100 нигоҳ дошта метавонад. фикр мекунам ӯ ҳоло аз ман дида тездавтар аст, гуфтааст Ҳусейн Болт. унвони ба Роналду додаи Болт ба ман маъқул шуд. супер варзишгар. браво. сомонаи расмии телевизиони варзиш имрӯз бо нашри як хабар ба қалби мухлисони Месси сӯзан зад. дар ин хабар аз 10 бозии охирини ҳам Месси ва ҳам Роналду дар ҳайати мунтахабҳояшон хулосабардорӣ карда натиҷаҳои онро муқоиса намуданд. медонед чӣ ҳосил шуд? агар ин мусобиқа мебуд, пас Месси бо ҳисоби 10-0 аз рақиби асливу усулии худ Роналду шикаст мехӯрд. хабарро мехонам. ҳамлагари Ювентус ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналду дар 10 бозии охиринаш бо тими миллӣ 10 гол ба самар расонидааст. дар ҳисоби ҳамлагари Барселона Лионел Месси бошад дар ҷараёни бозиҳо бо пираҳани Аргентина ягон гол дарҷ нашудааст. Роналду дар мавсими солҳои 2020-2021 дар ҳайати бошгоҳи Ювентус дар 5 бозӣ 6 гол зада, як партофти головар анҷом додааст. дар ҳайати тими миллии Роналду дар 168 вохӯрӣ 102 гол зад. Лионел Месси дар мавсими солҳои 2020-2021 дар ҳайати Барселона 10 бозӣ гузаронида 6 гол задааст ва 4 партофти головар анҷом додааст. барои тими миллии Аргентина ҳамлагар 140 вохӯрӣ гузаронида муаллифи 71 гол маҳсуб мешавад. ман умуман ғамгин нестам, чун на ба ину на ба он мухлисӣ мекунам, аммо вой бар ҳоли мухлисони ҳарду ки ҳар рӯз даст ба гиребонанд. бечора Рамос дар миёни пулу бошгоҳаш ба қавли руст мондааст. дастаи ҳоло пулдортарини дунё ПСЖ барои гузариши Серхио Рамос маблағҳои ҳангуф масраф карданест. ба фикрам парижиҳо ҳис карданд ки дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб нашуданашон гуноҳи хатти ҳимоя аст. хулас Пари Сен-Жермен умед дорад ки ҳимоятгари Реал Мадрид Серхио Рамосро ба Париж биёрад. менависад пойгоҳи иттилоотии АС. бино ба иттилои манбаъ, клуби фаронсавӣ ба футболбоз шартномаи 3 сола бо маоши 16,8 миллион евро дар мавсим пешниҳод мекунад. ПСЖ инчунин омода аст ба ин гузариш боз маблағи иловагӣ низ сарф намояд. шартномаи амалкунандаи капитани бошгоҳи шоҳона то тобистони соли 2021 амал мекунад ва клуб то ҳол созишномаро ба ӯ тамдид накардааст. хабар дода шуд ки Реал Мадрид ки одатан ба футболбозони калонсол барои зиёда аз як мавсим шартнома намедиҳад, аз принсипҳои худ дур шуда омодагии худро барои имзои шартномаи 2 сола бо Серхио ба роҳ мондааст. агар шумо ба ҷои Рамос мебудед, чӣ кор мекардед? пул ё муҳаббати бошгоҳ? ба фикри ман ҳоло пул ҳам муҳаббат меорад. ба фикри ман ҳоло пул ҳам муҳаббат меорад, ҳам шӯҳрат. аз ин рӯ интихоби ман бошгоҳ. Наталья Бестемьянова, собиқ варзишгари рус, чемпиони бозиҳои олимпӣ оид ба рақси рӯи ях дар соли 1988, дирӯз дар эфири давлатӣ шикоят аз он буд ки маблағи нафақаи ӯ ва дар симои ӯ чемпионҳои бозиҳои олимпӣ хеле кам ва басанда нест.
медони чемпионии бозиҳои олимпӣ дар Русия чӣ қадар нафақа мегиранд? Аз 85 то 90 ҳазор рубл. Ин дар моҳ мешавад таи 12-13 ҳазор сомон. хулас ана ҳамин 90 ҳазор барои Наталья Бестемянова басандан набудааст. аз ин рӯ аз мақомотҳои болоии мамлакати Русия хоҳиш кард то маблағи нафақаи чемпионҳои бозиҳои олимпӣ зиёд карда шавад. дар ин радиф барои чемпионҳои бозиҳои олимпӣ истифодаи нақлиёти ҷамъиятӣ, табобат, истироҳат дар санатория ва маконҳои ба ин монанд ройгон аст. ман намефаҳмам ки ба қавли ин кампир боз чӣ мехоҳад. бовар кунед, прокурор ин қадар маош намегирад. гап сари он меравад ки кумитаи олимпии Русия шикояти Наташаро дастгирӣ кард ва гумон меравад ки дар соли 2021 нафақаи чемпионҳои бозиҳои олимпӣ зиёд карда шавад. вақте интихобот мешавад, ҳамаи номзадҳо дар даводаванд. мехоҳанд ба ҳар восита таваҷҷӯҳи мардумро ба худ ҷалб намоянд. вақте ки дар интихобот ғолиб шуданд, дигар ному нишонашон гум мешавад. гап сари интихоботи президенти бошгоҳи Барселона меравад. ин ҷо як номзад аст бо номи Виктор Фонт ки қаблан низ бо ин бошгоҳ кор кардааст. бинед акнун ин нафар бо кадом роҳ мехоҳад овоз ҷамъ намояд. ба қавли худаш ӯ аввалин коре ки мекунад, ин Мессиро дар даста нигоҳ доштан аст. амаки теннисбози машҳур Рафаэл Надал, Тони Надал ки солҳои 90 яке аз ситораҳои дастаи Барс буд, ҳоло бо Виктор Фонт якҷо мехоҳанд идоракунии бошгоҳи Барсро бар уҳда гиранд. ана ҳамин Тони Надал дирӯз ба ҳамагон гуфт ки ман медонам ки ҳоло аз ҳама чизи баде ки дар ин даста рух медиҳад, ин дастаро тарксозии Месси мебошад. беҳтарин бозингари сайёра дигар бо мо кор кардан намехоҳад. мо кафолат медиҳем ки дар сурати ғолибият тамоми саъю кӯшиши худро барои дар даста нигоҳ доштани Месси равона месозем. мо мехоҳем ки як бори дигар ҳамроҳи Месси дар лигаи чемпионҳо ғолиб оем ва Месси як бори дигар дар дастаи мо соҳиби тӯби тиллоӣ гардад, гуфтааст Тони Надал. беҳтарин вариант барои фиреби мухлисон. боварӣ дорам ки Виктор Фонт президенти бошгоҳ мешавад, чун барои баъзеҳо ҳоло аз дастаи Барс дида Месси муҳимтар аст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.